ҷабборов дар Самарқанд хостори беҷангу хунрезӣ ҳал кардани баҳси марзӣ шуд. қадри шиносномаи Русия баробари коғазӣ ташноб шуд. ҷиноятҳое ки сабаби маҳрум шудани аз шаҳрвандии Русия мегардад номбар шуданд. бар асари таркиш дар Истанбули Туркия 6 нафар кушта, беш аз 80 нафар маҷрӯҳ шуданд. дастаи мунтахаби наврасони то 14 солаи Тоҷикистон бо ҳисоби калон 9-0 дастаи Туркманистонро шикаст дод. Содир Ҷабборов, президенти рӯ ба диктатура ниҳодаи Қирғизистон, дар нишасти сарони кишварҳои туркзабон ки то рӯзи 11 ноябр дар Самарқанд идома ёфт, гуфтааст ки баҳсҳои сарҳадӣ дар минтақа бояд бо роҳи сулҳомез ва дипломатӣ ҳал шаванд. Ҷабборов таъкид кардааст ки ҷониби Қирғизистон мавқеи худро вобаста ба баҳси марзӣ бо роҳи муколамаи сулҳомез ва сиёсию дипломатӣ нигаҳ медорад. Гуфта мешавад ки дар нишасти сарони созмони кишварҳои туркзабон бештар дар бораи ҳамгироӣ ва таҳкими созмон сухан гуфтаанд. баъзе аз иштирокдорон аз печида шудани вазъ дар минтақа ёд карда, хоҳони амнияти кишварҳои узв шуданд. ин ҳам дар ҳоле ки қариб 2 моҳ пеш дар давраи нишасти созмони ҳамкориҳои Шанхай дар Самарқанд ки роҳбарони Тоҷикистону Қирғизистон дар он ҳузур доштанд, байни ду кишвар муноқишаи шадиди мусаллаҳона сар зад ва аз ду ҷониб садҳо захмиву кушта бар ҷой гузошт. баъди он дар нишасти остона ки дар назар буд Владимир Путин, раисҷумҳури Русия, бо раисҷумҳурони Тоҷикистону Қирғизистон роҳ ҳалли муноқишаҳои марзиро баррасӣ кунад, Эмомалӣ Раҳмон ба Содир Ҷабборов даст надод. ҳар ду бидуни саломалек дар нишаст ширкат карданд. илова бар ин, то ҳол ҷанги иттилоотӣ байни ду кишвар идома дорад. минбаъд дар Русия шахсе ки шаҳрвандии ин кишварро гирифтааст, агар ба содир намудани амалҳое даст занад ки ба амнияти Русия хатар эҷод мекунад, метавонад аз шаҳрвандӣ маҳрум карда шавад. Президенти Русия ба лоиҳаи қонун дар бораи шаҳрвандӣ ворид намудани тағйирот пешниҳод намуд ки мувофиқи он дидаву дониста паҳн кардани маълумоти бардурух дар бораи истифодаи қувваҳои мусаллаҳи Русия, доир ба иҷрои ваколатҳои худ аз ҷониби мақомоти давлатии Русия, даъватҳои оммавӣ ба анҷоми амалҳое ки ба вайрон кардани тамомияти арзии Русия равона шудаанд, амалҳои оммавие ки ба бадномкунии истифодаи қувваҳои мусаллаҳи Русия бо мақсади ҳимояи манфиатҳои давлат ва шаҳрвандони он, таъмини сулҳи байналмилалӣ ва амният аз ҷониби мақомоти давлатии Русия, иҷро кардани ваколатҳояшон бо ин мақсад равона шуданд, метавонад сабаби маҳрум шудан аз шаҳрвандии Русия шавад. ғайр аз ин, дар тағйироте аз ҷониби президент пешниҳод шуда барои таъхири парчам ва нишони Русия, гирифтан ва додани пора, ғоратгарӣ, азобу шиканҷа додан, роҳзанӣ, рабудани одам, таъмаҷӯӣ, авбошӣ, вандализм, ошуби мусаллаҳона, сӯйқасд ба ҳаёти ходими давлатӣ ё ҷамъиятӣ, даъватҳои оммавӣ ба фаъолияти ифротгароӣ, ҷазои маҳрум шудан аз шаҳрвандии додашуда пешбинӣ шудааст. дирӯз 16 ноябр дар кӯчаи Истиқлоли Истанбул ки дар миёни сайёҳон ва сокинони маҳаллӣ маъруф аст, таркиш рух дод ки онро як маргталаб ташкил дода буд. бар асари таркиш 6 нафар кушта, беш аз 80 нафар маҷрӯҳ шуданд. вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон ба расонаҳо гузориш дод ки дар миёни кушташудагон ва захмиён дар ин таркиш шаҳрвандони Тоҷикистон нест. вазорати хориҷа дарҳол пас аз дарёфти иттилоъ дар бораи ҳамлаи террористӣ дар Истанбул бо сафорати Тоҷикистон дар Туркия ва консулгарии генералии ин кишвар дар Истанбул тамос гирифтааст. рӯзномаи Вашингтон Пост гузориш дод ки инфиҷор баъд аз зуҳри якшанбе рӯй дода, хиёбони Истиқлол холӣ шудааст ва ҳоло зери назорати пулис аст. Нашрияи Дейли Сабоҳи Туркия навишт, инфиҷор дар хиёбони Истиқлол дар қисмати аврупоии Истанбул, маҳалли гардишгарони хориҷӣ ва ҷойи гаштугузори хариди шаҳрвандон иттифоқ афтод. Раҷаб Таyyib Эрдоғон, раисҷумҳури Туркия, рӯзи 13 ноябр пеш аз сафараш ба Индонезия ба нишасти гурӯҳи 20 G20 таркишро ҳамлаи хиёнаткорона дониста гуфт, сабабгоронаш ҷазо хоҳанд гирифт. дастаи мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон U14 дар бозии ифтитоҳии мусобиқоти қаҳрамонии Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ
Кафа бо роҳбарии сармураббӣ Далер Кайёсов бар тими Туркманистон пирӯз шуд. Вохӯрии 13 ноябр дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор баргузор шуда, бо ҳисоби калон 9-0 дастаи Тоҷикистон пирӯз шуд. Дар бозии дигари рӯзи дуввуми бозии чемпионати Кафа 2022 мунтахаби ҷавонони Эрон бар тими Узбекистон 3-1 пирӯз шуд. Бозиҳои даври навбатии мусобиқот имрӯз 14 ноябр баргузор мешаванд. имрӯз аз натиҷаи бозии мунтахаби Тоҷикистон бо Узбекистон хабар хоҳем дод.